Мегӯяд, як обиде, як шайхе дар Бани Исроил ибодат мекард, 70 сол аз ҷои намоз берун намешуд. Бисёр обид буд, бисёр ҳалолхӯр буд, ҳеҷ бор забонаш аз зикри Парвардигор хушк набуд, ҳамеша бо зикри Парвардигор забонаш тар буд. Аллоҳ, мегӯяд, фариштаеро равон кард, ки рав, бо ин обид, бо ин шайх бигӯ, ки дигар машаққат накашад. Агар 70 соли дигарам ибодат кунад, бошишгоҳи вай дӯзах аст, ҷаннат барои ин ҳаром аст. Фаришта омад, мегӯяд соҳиби тафсир Рӯҳулбаён, мегӯяд, фаришта омаду ин ваъид, ин хитоби Парвардигорро ба ин шайх хабар дод, ки Аллоҳ мегӯяд, агар 70 соли дига ҳамин ибодате дорӣ, аз ин да зеботарш кунӣ, Аллоҳ тура дӯзах мебарад, аз ҷаннат тура маҳрум гардонидааст. Ин шайх чӣ гуфт? Умеда бинем. Ин шайх гуфт, ин малоик гуфт: алҳол назди Аллоҳ рав, назди Парвардигори ман бирав, бигӯ: نحن خلقنا للعبادة. Парвардигор гуфтааст: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Мо олами инсу олами ҷина ба хотире офаридем, ки маро ибодат кунанд. Манам, гуфт, як нафаре аз ин бандагони Худо ҳастум. Ман бар биҳишти дӯзахш коре надорум, фақат вазифам ки ибодат аст. Агарчи Парвардигор маро аз биҳиштам маҳрум гардонида бошад, то замоне ки нафас дар баданам дорум, аз ибодати Парвардигор рӯй намегардонам. Вақте ин сухани малоик бурду гуфт: э Парвардигор, зоти ту шунаво аст, ки он шайх бар ман чӣ гуфт, ту медонӣ. Аллоҳ гуфт: ҳамат шоҳид бошен, ки ин бандаи ман бандаи ноумед нест, ин банда умед дорад, такя дорад. Аз ин хотир ҳамат гувоҳ бошед, ки гуноҳи ин шайха ман бахшидам, ин шайха ман вориди ҷаннат мегардонам.